салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро якта каравани простои састани хурд ёфтагем, нархи арзон қатъӣ. Солаш 95, сӯзишвори газу бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле мебинед бародаро, мошин тоза, мато коробка хадави шумсоза, задагӣ писадагӣ надора. ҷош да заводӣ мешавад бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархша 35 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, бо камтар савдоҳо мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯякунанда муроҷиат ки маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бошад бародаро, Chevrolet Cruze ҳастед, солаш 2009, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ вагонай. мошин бародаро беҳад тоза, балонош нав, хулоса ҳолати вагонда қарор дорад, бе ягон расходу камбудӣ, фақат мешини бародар ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 70 000 сомон гуфта истодай. харидори аниқ бошад, бо мега биё пеш мошина бина, ҳай кина савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, илтимос беҳтар занг назанед. харидори аниқ бошад, метавонед ки рақамҳои рӯякунанда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо бародаро Astra-G дар кузови хечибек, солаш 99, сӯзишвори газу бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб, балонош нав, 5 моҳ ҳуҷҷат, мато коробка хадави 100%, задагӣ писадагӣ надорад. мошин бародаро ҳамин лаки краскаш камтар сӯхтагии лакаш, дигар ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нархша 47 000 сомон мегӯяд. мошинхари аниқ бошад, илтимос мегӯяд беҳтар занг назанед. харидори аниқ бошад, биёяд пеши мошин, бо камтар мегӯяд савдо мешавад. варианти алиши ҳастад ки ба ягон намуди Toyota бародаро алиш мешавад. мақсад ки Toyota болоӣ дошта бошед, болои метиҳад алиш мекунад. бародароне ки мошинхар ҳастед ё ки хеле Toyota алиши дошта бошед, марҳамат рақамҳои рӯякунанда муроҷиат кунед. мошини навбатии бародаро Gazelle фурӯшӣ ҳастад, рӯзавое ки бисёртар мепурсидед. састаниш беҳтаринай. сӯзишвориш газу бензин, коробкаш механик, матош бародаро соткаш мегӯяд. балоношам ҳолати хуб қарор дорад. мошин нахадвай ҷошта заводӣ мешавад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 25 000 сомон гуфта истодаед бародаро, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯякунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирӣ фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошини мо бародаро Daiwa Nexi, солаш 96 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро моториш мотори Opel будай, 4 та балони 80% дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 22 000 сомон мегӯяд. мошин састаниш хубай бародаро, краскашам тоза. харидор бошед, рақамҳои рӯякунанда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед.
бародаро тангим пурсидагӣ буданд. Як гуфтагим сӯзишвориш бензин, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Чӣ хеле мебинед краскаи пеш камтарак сӯхтагӣ ранга, дигар ягон камбудӣ надорад. ҷош дар заъдид мешавад, мотор коробка ходовоиш созай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 19500 мега. Ягон харидори аниқ бошад, бо мега бия ай пеш бина мошина ҳай кунам, махкул шуда савдо мекунем назди мошинда. Касоне ки харидор боше, рақамҳоро рӯя кунед, занг занед, маълумоти пурратара аз ёбии мошин дастрас кунед. ин буд бардори якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.